салом дӯстон, имшаб як қатор бозиҳо баргузор гардид. Абзор намекунем, қариб ҳамаи дастҳои топ дар рақобатҳои худ ғалаба карданд. Манчестер Юнайтед фақат имтиёз аз даст дод. Дар даври гузашта бо Ливерпул девони сурх буданд, бо дастаи Бормунд дар сафар муши мурда. Барои ҳамин як хол гирифтанд. Аҷоиби дигар Барса ва РЕАЛ дар бозиҳои худ бо ҳисоби 1-0 ғалаба карданд. Акнун дар даври баъдӣ бо ҳам бозӣ мекунанд. Ва баъди он маълум мешавад ки тамом дигар Мадридро ман карда намешавад ва ё Барса бо қувваи худ дар пойга мемонад. Имрӯз ҳам чанд бозии ҷолиб аст, шояд баъди анҷоми онҳо ягон абзор мекунем. Ҳоло чанд хабари муҳим пешниҳод мешавад. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо дар бозии ҷавобии якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо интизор мебошанд. Барселона дар майдони худ ПСЖ-ро пешвоз мегирад. Боруссия Дормунд кӯшиш мекунад Атлетико Мадридро мағлуб созад. Бавария ҳамаи қувваи худро сарф мекунад то ин ки Арсеналро гузарад. Реалро бошад бозии мушкил дар меҳмонӣ бо Манчестер Сити интизор аст. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҷолиб аст ки фурсатҳои ахир аз сӯи расонаҳо аксарияти бозингарони бо маҳорат даррав тақдираш бо Реал Мадрид пайванд мешавад. Ин маврид бошад хабаре паҳн гардид ки гӯё имконияти имзокунии шартнома бо Коби Майну аз Манчестер Юнайтед барои Перес мисли ду кард ду шудааст. тибқи боғгузории сомонаи олмонии трансфер маркет, нимҳиматгари 18-солаи Юнайтед 35 миллион евро арзиш дорад. МЮ бо ин дастпарвари бо истеъдоди хеш ҳанӯз соли гузашта шартномаи дарозмуддат имзо намуда буд. таваҷҷӯҳ нисбати ин бозингар ду соли охир хеле ҳам зиёд гардидааст. Масалан, моҳи январи соли равон аз ҷониби мухлисон беҳтарин бозингари ҷавони даста эътироф шуда буд. бо нишон додани маҳорати хоса дар майдон, Коби Майну аз оғози соли 2024 миёни бозингарони ҷавон арзиши аз ҳама бештар пайдо кардааст. аз рӯи фарзияи сомонаи трансфер маркет, Майну ки моҳи апрел 19 сола мешавад, ба андозаи 29 миллион евро гаронтар шуда, айни ҳол 35 миллион евро нарх дорад. мавсими ҷорӣ ин нимҳиматгар 21 бозӣ дар ҳайати асосии МЮ гузаронид ва 2 гол ҳам задааст. дар омади гап, Коби солҳои ахир аз камшумортарин дастпарварони академияи Манчестер Юнайтед мебошад ки тавонистааст ба чунин сатҳи боло бирасад. вобаста ба потенсиали бузург ва сину соли ҷавонаш, намояндагони Реал Мадрид низ дар наздикиҳои варзишгоҳи Олд Траффорд аз барои Майну камин гирифтанд. вале ба назарам Майну худ дар масъалаи рафтан ба Реал қарор нахоҳад баровард ва ин гапҳо ки сарчашмаашон Скай Спорт аст, ҳама дар сатҳи овозаҳо боқӣ мемонад. бештар дар мавриди таваҷҷӯҳи Реал нисбати бозингари Арсенал Мартин Эдегор гуфтем. ин навбат бошад гуфтанем ки дастаи феълии Эдегор Арсенал бошад, тобистон мехоҳад аз Милан бозингар биёрад. ин нафар ҳам бозингари мунтахаби Португалия Рафаэл Леао мебошад. трансфери Леао гӯё ки барои лондониҳо ҳадафи асосӣ бошад ва худи Артета мехоҳад ки Леао ба Лондон биёяд. ин мавсим Рафаэли 24сола 38 бор ба майдон омад, 12 гол дар ҳисоби хеш дорад ва ҳамчунин 12 ассист иҷро кардааст. бозингари португалӣ дар бозор 90 миллион евро нарх дошта, анҷомдиҳии ин гузариш аслан ба воқеият наздик аст. нафаре ки бо арзиши қариб 50 миллион евро тобистони соли 2019 аз Лил ба Милан омада буд, дар футболи Италия исбот кард ки арзандаи арзишҳои гарону тимҳои калон аст. суръат гирифтани Леао аз канори чапи хатти ҳамла дар илова бо маҳорати олии голзаниаш барои тими Артета албатта манфиати бузург меорад, вале ин ҷо хоҳиши худи бозингар ва розӣ кардани миланиҳо бо нархи муайян албатта ки омилҳои асосии ин кори трансферӣ мешавад. ба назарам кӯчидан ба футболи Англия барои худи Леао писанд хоҳад буд ва ӯ метавонад дар лигаи англисӣ ҳам сару садо баланд намояд, зеро каман дар кам португалиёне буданд ки дар ватани футболӣ ба фаромӯшӣ рафтанд. дар дастҳои худ ҳамавақт лидеранд. ҳатто ҳамин Жота агар набошад, Ливерпул аз пойгаи қаҳрамонӣ қафо мемонад. агар Арсенал ин трансферро амалӣ кунад, аниқ Арсенал арзандаи рақобат бо Манчестер Сити хоҳад буд. рафтани Клопро аз Ливерпул ба ҳисоб гирем, ояндаи ин даста норӯшан боқӣ мемонад. баръакс, Арсенал ояндаи беҳтарин дорад. ҳамин сол метавонад муваффақ гардад.
дар мавриди рафтанҳои бозингари ҷавони Бавария Ҷамол Мусиала агар мо пештар ҳам гуфтем, вале ин навбат хабарҳо атрофи ин бозингар зиёд гардиданд. Ба гуфти журналисти Индепендент Мигел Дилейни, дастаи Гвардиола мехоҳад Мусиаларо харидорӣ намояд. Ман-Сити дар харидории ин нафар бо Барса, Ливерпул ва ПСЖ мубориза мебарад. Аз рӯи нависаҳои Индепендент, Манчестер Сити ин тобистон дар харидории Ҷамол Мусиала сахт даст ба кор мешавад ва чанд сабаби норозигии Ҷамол метавонанд ӯро ба Англия баранд. Аслан шартномаи Мусиала бо тими олмонӣ то соли 2026 муҳлат дорад, вале бозингар албатта вобаста ба нокомиҳои доимии Бавария мехоҳад аз гранди олмонӣ биравад. Чунин нокомиҳои пайвастаи тими мюнхенӣ ҳам метавонанд ба рафтани бозингари 21 сола аз олмон сабаб шаванд. Ин мавсим Ҷамол 34 маротиба ба майдон омада, 12 маротиба муаллифи гол шуд ва 7 ассисти дигар иҷро намуд. Акнун бо наздикшавии равзанаи тобистонаи трансферӣ гапу чап атрофи рафтани Мусиала албатта зиёд мешаванд. Баъзеҳо мегӯянд, ки Ҷамол рафтан ба Англияро нағз мебинад ва интихоби ӯ ҳам дастаи Гвардиола хоҳад буд. Мусиала албатта ки то синни 17-солагӣ дар Лондони ғарбӣ бузург мешуд ва як замон метавонист ҳатто дар сафи мунтахаби Англия бозӣ намояд. Хулас ки агар завқу хоҳиш дошта бошад, рафтан ба Англия барояш ҳеҷ мушкилии иловагӣ пеш намеорад, вале барои худи Бавария бошад аз даст додани чунин истеъдоди ҷавон талафоти бузург аст. Дастаи харидор ҳам албатта дар роҳи харидории Ҷамол бояд ки нисфи хазинаро холӣ кунад, зеро бозингарони чунин сатҳро бо нархи 20 миллион 30 миллион ҳеҷ кас раҳо намекунад. Дар футболи он сӯи уқёнус бошад, Лионел Месси дигарбора аз истеъдоди хосаи голзании хеш ба ҳамагон нишон дод. Лео ба амрикоиён исбот кард, ки барои задани голҳои зебо ҳатман Месси будан дар кор аст. Зеро голе ки ин навбат ба дарвозаи Спортинг Канзас Сити дар варзишгоҳи Эроихед зада шуд, бар зами пур кардани оморҳо боз аз зебогии футбол ҳам дарак дод. баъди чунин бозӣ албатта ки шикаст аз Монтерей ба зудӣ ба фаромӯшӣ рафт, зеро голҳое ки Месси ба самар мерасонад ҳамагӣ моли осорхонаву тариханд. Каман дар кам мухлисон чунин шерозиҳои футболро аз ёд мебароранд. Як голу як ассисти Месси сабаб шуд, ки Интер Майами ба 5 бозии бидуни пирӯзиаш нуқта гузорад. пирӯзии 3-2 ба дастаи Месси имкон дод дар конференсияи шарқӣ ба зинаи аввал барояд. Месси бошад дар рӯйхати беҳтарини нишонзанони МЛС бо 5 гол дар радифи беҳтаринҳо қарор дорад. Бар замини ин баъди омори 1-1 дар бозӣ зидди Спортинг Канзас Сити, умуман шумораи холҳои Месси аз рӯи голҷами пас дар маснади варзишӣ ба 1194 расид. Бо такя ба оморҳои боло ва голҳои зебо метавон гуфт, ки аллакай чанд шоҳкории дигарбора ӯро метавонад ба туби тиллоӣ наздик кунад, зеро тақдимкунандагони ин ҷоизаи арзишманд кайҳо боз ошиқи Месси буда ба треблкуниҳо дар Аврупо онҳо умуман парвона доранд. ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.